умед бобозода ваколатдори ҳуқуқи инсон ё омбудсмени тоҷик вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар соли 2024-ро рӯ ба беҳбудӣ донист. ӯ дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбариаш арзёбии созмонҳои байналмилалӣ аз бадтар шудани ҳуқуқи башар дар кишварро бепоя хонд. аз сарчашмаҳои беэътимод бисёри чиза мегиранд ваю. Яъне ман як вақт ба департаменти котиботи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гирифта будам вая ва вокунишам кардам ки он чизе ки дар мавриди ваколатдорам ваю гуфта будам. Аммо вақт ки фаъолиятшон ин хел аст, ҳоло он ки дар ҳамун маврид иттилои ки ваю доштам тамоман хато буд. ва намин гузоришгари дидбони ҳуқуқи башарам аби хел аст. Ман мехонам бисёри ҷиз асос надорад албатта. омбудсмени тоҷик бо номбар кардани чанд қонуни нав дар мавриди ҳуқуқи инсон вазъи ҳуқуқи башарро дар қиёс ба кишварҳои минтақа беҳтар номид. ниҳоят пешравиҳои зиёд аст. мо ҳолатҳое дорем, ҳолатҳои мусбии дорем ки давлатҳои дигар надоранд. қабули санадҳои мухталиф, стратегияи миллии ҳуқуқи инсон дар бораи ҳифзи ҳуқуқи барои соли 38, дигар санадҳо, қабули қонуни нав дар бораи баробарӣ ва барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз, он ҳолатҳое ҳастанд ки мо қабул кардем. Дар Осиёи марказӣ ягон мақомот надорад. фаъолони сиёсии муқими Аврупо бо ном бурдани мавридҳои боздошту зиндонӣ кардани хабарнигорон ва чеҳраҳои сиёсӣ иддаои омбудсмени Тоҷикистонро ғайривоқеӣ медонанд. дар Тоҷикистон хабарнигорҳое ки ҳатто тарафдори ҳукумат ҳастанд ва дар ҷое агар як ниҳоди ҳукуматиро танқид кунанд, оно дигар зиндонӣ мешаванд. яъне ки куллан дар Тоҷикистон ҳуқуқи инсон риоя намешавад ва як соли охир ин парвандаҳои машҳури як соли охир нишон дод ки дар Тоҷикистон ҳуқуқи инсон вазъш бадтар шудааст. дидбони ҳуқуқи башар ё Human Rights Watch рӯзи 16 январ бо таъкид ба саркӯби ҷигарандешон, боздошти хабарнигорону шахсиятҳои шинохта, кӯшиши мақомоти Тоҷикистон барои истирдоди намояндагони мухолифон аз хориҷ вазъи ҳуқуқи инсон дар соли 2024-ро бадтар донист. Тоҷикистон дар соли 2024 барои боздошту зиндонӣ шудани рӯзноманигорон, чеҳраҳои сиёсӣ ва мамнӯъ эълон шудани овардан, фурӯш ва пӯшидани либоси ба фарҳанги миллӣ бегона барои занон аз сӯи созмонҳои зиёд ва бархе кишварҳо мавриди интиқоди сахт қарор гирифт.